Ассалому алайкум, дӯстони азизи ман. Хуш омадед ҳама каса ба канали ман. Обуначиҳои наве ки ба канали ман обуна шудастен, шуморо хуш омадед, дӯстони азизам. Иҷода бошад тарзи тайёр намудани торти бисквити бо лаззати камхарҷа пешкаш мекунам. Марҳамат, тамошо кунед. Барои бисквити тайёр кардагим бошад 6 дона тухм дар кора, 6 қошуқ шакар, 4 қошуқ орд дар кора, 2 қошуқ какао дар кор, 18 грамм разрехлитель дар кора, 1 пачка ванилин дар кора. Аввал бисквити сиёҳ тайёр кардагим, какао кати тайёр кардаги будам. Бо якти дига ҳамхел тайёр кардагим, бисквити бе какао тайёр кардагим. Рецептша ваям ҳамин 6 дона тухм кати тайёр кардагим. Ба иҷада ман як рӯз пеш якта торт кардан мондаги будам. ҳаматон медонед ки саломатии модарҷонам нағз набудан. Ба хотири ҳамин больница рафта омадан барои хайр занакое ки ҳам палаташонам, гуфтум торт хай ягон чи ширинӣ бо пухта барам, ягон чи ба мазза. Қатъи хӯроки пухтагим бо якта торт бурдаги будам. ҳамна рецептша рости гап ҳамин ранги анамин тайёр кардаги будам. Ба апаҷону хоҳарҷоно пурсидем ки чӣ хел тайёр кардагӣ, тарзи тайёр карданашам монед. Ба ҳамин хотир ман ҳамин тортмам ранги ҳамун торт тайёр кардагиам. Просто қабати вайда ҷем андохтаги будам, як қабатиша ҷем кардаги будам, тамом. Ҳам ҷем як қабатишда буду, як қабати дигашда боша банан. Апаҷону хоҳарҷонои ман, дӯстони азизи ман, ҳазор раҳмати калон барое ки канали мана интихоб карде, комментариҳои беҳтарин менависед, видео лайк мемонед. Барои модарҷонам беҳтарин дуоҳоя карден. Ҳазор раҳмати калон апаҷону хоҳарҷонои ман. Ҳаматонро дӯст медорам. Ҳаматон беҳтаринен. Бовар кунед, ҳамин қадар дуоҳои нағз, ҳамин қадар суханҳои нағз навистед. ҳамхел хурсанд шудам. Шукронаи Аллоҳи пок. Алҳамдулиллаҳ, модарҷонам хела беҳтар шудагианд. Дуою саломи ҳаматонро ман ба модарҷонам расондам. ҳаматонро раҳмат гуфтанд, ҳаматонро Аллоҳ нигаҳбон гуфтанд. ҳазор раҳмати калон апаҷону хоҳарҷонои ман. ҳаматонро дӯст медорам. аз барои Аллоҳ ҳаматон беҳтаринен. Аллоҳ ҳамаи шуморо нигаҳбон боша. Фарзандотона, оилатона нигаҳбон боша. иҷа чӣ хеле ки диден, дар косаи миксер 6 дона тухма андохтум, камтарак намак андохтуму ба шакар як қошуқ шакар андохтагиам. Баъди вай камтар пена ки кард, ба иҷада ман орда қатъи какао разрехлитель якҷоя мекунам да. ҳар сеша якҷоя мекунем. Баъде ки пенаи ҳамин тухму шакар хушрӯғ афсак шуд, миксера мекушуму қатъи ҳамино ҳамаша алараш мекунем. чӣ хеле ки дар ҳама наворам гап мезанам. Апаҷону хоҳарҷонои ман, чӣ наворе ки ман барои шумо пешкаш мекунам, бе секретай ба дили пур гирен тайёр кунен. духтаракҳои фаъол, подписчикҳои фаъоли ман мегиранд, тайёр мекунанд, суратоша, видеоша мепартоянд ки ин апаҷон ай рецепти ҳамирӯзаи шумо ҳар рӯзаша бовар кунед духтаро мепазанд, суратроӣ мекунанд. ман хушҳолам ки ин қадар обуначиҳои беҳтарин дар канали ман подписатсия карда, ин қадар апаҷону хоҳарҷонои меҳрубон ҳастен. иҷа чӣ хеле ки дар навори пешинам гуфтагӣ будам, якта бисквитма пухта гирифтум, дуюм бисквитма мондум ки свет мурдак. Сиёҳа хушрӯ пухтам гирифтум, дута бисквит, ҳамин дута бисквит мепазӣ, свет мемура. ҳамин яки нимта гӯем да, дуюмушда уже ҳамин 10-15 минут монданда мемура свет. ҳамин бисквити сафеда бошад, ман шӯридам, дар духовка рехтум, мондум, ҳамин 10-15 минут мондани тайёр шуданашда боша, свет мурдагӣ буд. ҳаминҷа хай вай бисквити сафедам нишон додагиам. Камакак паст шуда, пухтагӣ буда, хушрӯ дурунашу, хай се равно чӣ хела вақте ки ҳамин бисквита дар 40 минут ки пухтӣ, вай дига хехча мерасона, мепаза, вай дига хе мепаза, дар вақти дами хушрӯ меиста. Аку ман ҳаминҷада дута бисквити сиёҳ пухтагӣ будум, дута бисквити сафед пухтагӣ будум. Якумушда тайёр кардум, ҳамхел бе навор тайёр кардум, болошда мева мондагӣ будум. Якумуш вай буду, дуюмуш бошад ҳамин. Аку подписчикҳо хоҳиш карда буданд ки якта торт болошда 20 000 кунед. Ба ҳамин хотир кӯдакомам гуфта буданд, ба ҳамин хотир якта торти дига ранги ҳам якум тортум кардуму болошда хай 20 000 навистагиам. ина бисквита дар формочка рехтум, дар духовка дар дараҷаи 140 градус 40 минут мемонем. дӯстони азизи ман, иҷода бошад ширкати Атомира ба шумо тавсия додастам. ин хоҳараки мо кор мекунанд, шуморо ба кор даъват мекунанд. дар ширкати Атоми беҳтарин кора, беҳтарин маҳсулот ҳастад духтаро. иҷода бошад аз ванитон намеғалте, бор гирифта хона ба хона намегарде. дар як сол як маротиба харид мекунед. шахсоне ки кор кардан мехоҳанд, марҳамат ба рақамҳои рӯи экран буда нависен. ҳемоҳим чист? маҳсулоти мазкурро бо фармони ҳукумати Корея барои беҳтар сохтани саломатии ҷомеа тайёр кардаанд. олимони тиб тӯли 8 сол ин доруро кор карда баромадаанд ва дар тайёр шуданаш зиёда аз $5 миллион сарф кардаанд. маҳсулоти мазкур аз витамин ва минералҳо бой мебошад ва пурра гиёҳӣ аст.
ҳемоҳим ҳамчун духтури доно организми шуморо ташхис мекунад ва ҷойҳои заифро дарёфт карда табобат мекунад. ин маҳсулот аллакай дар амрико, япония, европа машҳур гаштааст ва дар бозори Корея серфурӯштарин маҳсулот ба ҳисоб меравад. ҳемоҳим дорои сертификатҳои зиёд мебошад, аз ҷумла сертификати ҳалол. ин маҳсулот барои табобати псориаз яъне хоришак, артрит, буғумдард, камхунӣ, диабети қанд, фишори баланд, стресс, камхобӣ, запор, артроз, саратони хун, бемории меъда, рӯда ва ҷигар, шамолхӯрдагӣ, витилиго, мастопатия, миома, простатит, бесплодия яъне безурётӣ, варикоз, аллергия. инчунин ин маҳсулот ҳуҷайраҳои саратон ва ҳуҷайраҳои вирусдорро нест мекунад. ин аҷа чихеле ки мебинед бисквити ман тайёр кардагӣ пухта хай 40 минут мондагӣ будум. Баъди пухтан камтар хунук шуд, стреча печондуму да холодильник мондум. Иҷа буша саҳар гирифтуму баъд ҳами фольгаи поёнша такша хушрӯак оҳистаак ҷудо карда гирифтум, ба 3 қисм тақсим кардагиум, неки хушрӯ пухтагӣ. Ҳами 40 минута монден агар дар 140 градус духтаро бе ягон мақсад мушкилӣ мепазанд. Ин формочка ба баландак ки ҳаста дадраи бисквит ки пази баланд мешад, хе паҳм намешад, баландак мешад. Ин ҳамҷа чихеле ки диден 6 дона тухмкати тайёр кардагиум бисквит ма. Дар навори пешина торт мондагӣ будум, вай формочкаи паҳмакаю барӯши хе бориктар да тайёр кардагиум. Дусета комментария шудагие ки 6 дона тухмкати ҳами қадар бисквит мешава. Нишон додагиум ку ҳамҷа бинен навора накушта нишон додагиум апаҷону хуҳарҷоно. 6 дона тухми калон катиҳо бисквити нағз мешава. Ин ҳамиҷаям бина инами 6 дона тухмкати на хушрӯ нишон додагиум, навора накушта нишон додам ки чанд дона тухм андохтагиум. Ҳама маҳсулотоша дидем ки чанд қай андохтагиум. Ина баландиша бинед чихел хушрӯ. Инам хе ба 3 қисм тақсим кардагиум бисквити сиёҳе ки пухта будум анамина. Бисквити сафеди ки гуфтум вақти дар духовка мондум свет мурдак, ваям 3 қисм да тақсим кардуму вая 2 қабатша гирифтагиум. Обши ҳамин торт қабатош 3 қабат сиёҳаю 2 қабат сафеда 5 қабат шидагие. Торт неки баланди хушрӯ қариб 2 ваҷаб шидагӣ буд. Хушрӯ аҷоибот баланд шидагие. Хавли бор результатшам охирин наворда мебинен. Неки бинен бисквитҳо чихел хушрӯ омадагие. Ана ин бошад ҳами свет мурд гуфтагим анами бисквит майда бисквит сафеда мондум ярдам пас свет мурдагӣ буд. Хай дам када ина бине хушрӯ нормали дам каде ҳами байнаш ки дер мепаза ҳамун байн камтарак шишта. ҳами вақте ки навор мекунам бовар кунед ҳами ҳамаша фаҳмонда шумо да навор кардан мегирам, видео рафтан мегирам. ҳами пеш я 2 комментария шидай ҳами дина дуромадам хай очаҷонам касал ки буданд беҳади бисёр комментария худо агар дидак хай шоҳида намедонам айсата зиёд буд чун да ҳама видеом обши нависдагиян як гала дар байни ҳамон қадар комментария якта омадаи ки бисёртар гап мезадӣ дар видеот. Охир инам хе ман дар шумо нафаҳмонам. Шумо агиҷо мефаҳмед ки чӣ хел тайёр кардагию мақсад куҷо камбудӣ дора. Ҳамаи наворам да гап мезанам ки ман бе ягон секрет гап мезанам ки шумо ёд гиред. Инами апаҷону хуҳарҷоное ки нав пухтупаз мехоҳанд кардан, духтаракҳои ёше ки нав ба шавҳар мебироянд. Анамино бояд ёд гиранд охир. Хай бисёри духтаракҳое ки пухтупаз мекунанд сураташон дама мепартоянд бисёришон ёшанд. Хонаи шавҳаршон рафта пухтупаз доранд. Ман хурсандам. Иҷа барои начинкаи байни ҳами қабати торт қаймоқайку қаймоқҳои килоҳакӣ ай ҳамун қаймоқ гирифтуму варёнкаяю ва кешью чормағз майда кардагӣ будум якҷоя кардам барои 1 қабатиш гуфтум ки иҷа хай зиёдтар будай барои 2 қабатиш истифода бурдум. Кремуш боша чихеле ки диден шантипак кремаю зугушони малакҳои ҳами 2 чикати истифода бурдум. Неки крем ғафси хушрӯ мешава ҳама вақт ина бинед. Вақте ки ҳами шумо кремотонро мебинед вақти пена кард ғафс ки шуд намонед ки давомаш гӯё ки қай дига занабу ғафс мешавад. Не, вақте ки крем ҳами тайёр шуда омад ҳами ғафс як бор мешавад. Вақте ки бисёри баъд задем ку кремтон суст мешавад духтаро. Анамия хушрӯ дар калатон ҷо кунед ки торта кремша бисёри баъд задан дар кор не. Ҳами вақте ки ғафса ки шуд анам вақт гиред. Ман ҳами гапа чанд наворам да мегум аёдам мебирояд. Ина иҷа хай ба ҳозиртар ки будам ина ман шумо да фаҳмондам. Креми торта вақти ғафс шуд мақсад гирен нагӯен ки иқай дига занам агар сахт мешавад. Не, иқай дигар ки заде вай крем аллакай суст мешавад. Уже ай кор мебирояда. Ман да ҳама наворам кӯшиш мекунам ки чизе ки ҳастай шумо да фаҳмонам, шумо ёд гирен. Ман да як раҳмат гӯем, падару модари ман да раҳмат мегӯен, видеом да лайк мемонен. Анами ман да басай апаҷону хуҳарҷоно.
Ба бовар кунед ҳамеша як гала комментарияда ҷавоб додум, нимуш ҷавоб надодам мондагӣ. Апаҷону хоҳарҷоно, бекор шавам, ҳатман бо ҷавоб метиҳам дар наворо. Ман ҳам хеле духтаре ҳастам, ки вақте ки дуромадум комментария боша, ҳатман ҷавоб метиҳум. Хеле несте, ки мақсад баъд ҷавоб тиҳум, чанд ҳафта ё чанд рӯз гузара. Не, ман ҳаме ки дидум ҷавоб метиҳум. Аку мая фаҳмеда, очаҷонум касал ки ҳастанд, пеши очаҷонум мерам мебиём, больницада хованд, мерам мебиём, ба ҳамаи корбори хона, да кӯдако хӯрок мепазам, хачи хела, либос, пибос, ҳами утикнӣ, ҳамаш корайда, ҳами зан мардам то бегаҳ бовар кунед, кор тамомшавӣ надорад. Ба ҳамин хотир хай ютуб камтар дуромада истам. Иншоалло очаҷонам хеле соз шидаям, хурсанд шидем ҳама агмон. Хай наворое кӯшиш мекунам 2-3 рӯз пас бирорум барои шумо. Баъд дар ватсапам духтаро нависиянд, ки апаҷон иқа пухтупаз мекунед, корбори хона, очатона бо мере мебинед, шумо чӣ хел вақт меёвед бо комментариҳои мода ҷавоб медиҳед. Хай ман кӯшиш мекунам, ки ягон кас ай ман наранҷа. И дунё ду рӯза мегум ку. Ҳами характерам худам дар маъқуле, ки касе дар кордор нестам. Гапи ҳеҷ каям гап намезанам, фақат ба пеш ҳаракат мекунам. Фақат ай Аллоҳ талаб дорам. Ин айҷа чӣ хеле ки мебинед, хай наворам бисёри ба дарозтарак шуд. Ба ҳамин хотир кам-камаки ай ҳама тарафакош кам-кам навор кардам, ки хай шумо бинед. Инҷа ин 5 қабата крем карда шудам. Дидем, ки дар байнуш начинкаҳош чӣ буда. Банан буда як қабат шуд, дар 2 қабати дига ай ҳамо згушони варёнкаю қаймоқу ҳамо донагие ки андохта будам, ай ҳамо мондум. Иҷа боша бозор рафтагӣ будам, магазинҳои иқа гаштам. Гуфтам хай ягон рақами тайёр, ранги хеле мехӯрдагӣ боша, шоколади вай боша, ки наёфтум. Барости инам хеле алфавиту рақам дора, ай ҳами гирифтуму ба як пачка шоколада ов кардаму инам хай худам ҳами рақам тайёр кардам да. Яъне мерафтам хай ҳами ранги шамакҳоянд ку 10 суму 15 сум донаҳошон, ҳами рақамҳо. Хай чӣ дар кор эсриф гуфтум, чӣ дар кор ҳами як бор ман ҳами хел характер дорам, ки алов пуф кардану ҳамин чизҳои нағз намебинам. Мақсад ами 20,000 мекардам, шам мемондум, пуф мекардам, хай алов дуруст нест, хай худ монда, ман худман нағз намебинам. Бовар кунед духтарҷонам хай зодрӯз мекунад, очаҷон зодрӯз мегӯяд, ҳарчи тайёрш мекунад, дугонаакаша мегӯянд, мехӯранд. Мақсад ё бачаҳомам ҳам хел адати хеле ки шам гирам, пуф кунанд, хеле бовар кунед ман нағз намебинам. Ба ҳамин хотир худам тайёр кардам. Шоколадкати бо кӯдакакам шоколадша хӯрданд. Ин нағзайда ҳам эсриф чӣ дар кор. Мақсад меҳнат мекунем, кор мекунем, вай 2 сума мери шам мехарӣ, ҳам уболай, ҳам зарари худи мояда. Ба ҳамин хотир ман худам тайёр кардам. Инами рақамакҳоя кӯдако бо хӯрданд охир. 20,000 подписчик кардаму. Ҳамҷа дилак буда, смайлик, ҳарчак буда бо харехтам ва ёдам тайёр кардам. Хулоси гап, ҳами украшени болои торта хай тайёр кардам. Худам тайёр кардам. Кӯдако бо хӯрданд. Ҳами рақами 20,000 қати ҳами дилакҳою смайлику ҳамино кати шоколадкати ина бинед тайёр кардум. Болошда боша ай канзурин ҳама ҷо акошта рехтум. Гулои торта боша ҷем рехтагиуму ба шоколадкати оро додум. Ба гирдои торта боша кокос кардагӣ будум. Ҳамиҷа инами як намо торти 20,000 хай кардам, 20,000 подписчик кардаму. Якти дига торти дигаримам ҳами ранги ҳамин тайёр кардагиум. Вайша болошда хай клубник мева мондагӣ будум да. Ҳар боре ки пеши очаҷонам хабаргирӣ мерам, хай 2-3 намо торт кадистам, пирожни, печин, хай чизе ки боша пухта мегӯям пеши очаҷонам барам. Ҳам палата будагиҳо хай мехӯранд, хай кадом мехӯра, хай бо савоб мешавад, дуо метиҳанд. Дуо тиҳанд тезтарак модарҷони ман ай больница бироянд иншоалло. Инам хай чӣ хеле ки диден торти 20,000 ман тайёр шуд ба хоҳиши ҳамаи шумо. Бо як намуди дига анами тортман бошад, ҳамин ритсепай ҳами хел тайёр кардагиум. Иҷа боша навора ба анҷом мерасонам. Апаҷону хоҳарҷонои ман, навора тамошо кунен. Кадомитон ки беподписатсия тамошо мекунен, подписатсия кунен. Иншоаллоҳ навораи беҳтарин ай пешай. Иҷа бошад навора ба анҷом мерасонам. Хайр, апаҷону хоҳарҷонои ман, то навори оянда. Аллоҳ нигаҳбони мову шумо бошад. Фарзандакотона эҳтиёт кунед, нағз монед.